ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аст бадрон ваз 2107 ҳаст ки соли бароюшаш 2006 сола ки бензини холия мегад соҳибшон. объем моторош 1.7 литри простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 4 таблонои пачка, аккумулятори нав, хадавоишам кадаги аст бадрон. мотор мегад беҳтарин, бе ягон расход, дискаҳои худаш раднои краска, салоншам тоза. сарошона сум далакура мегад мефурӯшем бо нархи 17500 сомонӣ. бо камтари дига муомила мекунанд, бисёри бад не. мошин мегад бе расход, ҳамаи расходош яъне кадаги аст. мошин 2006 яъне ки тоза. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 17500 сомонӣ муомила мекунанд. номерои мегафоншон аст, кор мекунад. кадомитон мехаред, маромат тамос гиред. аз шумо хоҳиш ки лайк монед ва имконият бошад навора поделиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Daewoo Nexia аст ки соли бароюшаш 1999 сол гуфтаги аст. соҳибшон ки газ, бензин ҳардаш кор мекунад. объем моторош 1.6 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. ҳама ҷой мегад мошин 100%, фақат ами як капоти болои пеш мегад камтар кор дора, амира краска мекунем ё ки ягон кор мекунем. нашод балон 100%, ҳуҷҷат пуҷҷат, хадавои ҳама ҷош 100% бардон, бе ягон расход, аккумулятори нав ҳамаш кор мекунад. мега соҳибшон то моҳи феврала ҳуҷҷат дорад. фақат ами як краскаи болои капота мегад, камбуди дигар мошин 100%. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ. бо ягон чи муомила мекунанд бадрон. хоб ба кадомитон ки маъқул аст маромад рақамҳошон мондагӣ, бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника, чизе ки набошад барои фурӯхтан, маромад сурат ва маълумотча рой кунед. мо инамихе фурӯш реклама мегузорем, лайка монед дареқ надорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Vectra аст ки соли бароюшаш 1993 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторош 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 93 сола бадрон ки неки ранги састиянои 94-95 раднои краскаи 4 балонои 60%, дискаҳои худаш мошин нахаддоа мегад. сирош намефурӯшем бо нархи 14000 сомонӣ. бо ягон чи муомилаи хубам дорад мегад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Конибудом. ба кадом бардони кам хел Opel 93 сол ки лозим бошад, бо арзонтар мекунанд. рақамҳошон рақамҳои TCL кор мекунанд. метавонед ки пурра маълумотча гиред. маромад занг занед. чӣ мошине ки шумо агар хариданӣ бошед, дар комментари нависед, мо пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон бояд тайга аст Daewoo Nexia аст ки свети сафед соли бароюшаш 1996 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторош 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб мошин мегад то моҳи 05/02/2022 мегад ҳуҷҷат дорад. қариб як 5-6 моҳи дига мешавад ҳуҷҷаташ. 4 балонои средния, раднои краска сафеда, мошин мегад нахадой намхали ҳолатай хай. қарор дорад дар шаҳри Бохтор, инашам 11000 сомонӣ бардорон, бо ягон чи муомила мекунанд. кадоме ки Daewoo Nexia харки бошад, маромад мета свети сирхша мондагӣ, мета свети сафед, метавонед ки вибрат кунед, бо арзона мекунанд. маромад номерои мегафона метавонед тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон мошини мусофиркаш аст ки Hyundai Starex соли бароюшаш 2001 сола ки судишфурӯш дизел. объем моторош 2 литр, коробкаш механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад як сола ҳуҷҷат кадаги, яъне ки то моҳи октябри 2022 гуфтаги аст соҳибшон. қариб 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 диска, 4 балонои
80%. Мошин мега лини гаштагӣ нест, мега просто мошин мега оилавӣ барои кори худшон гаштагӣ ҳастанд, яъне ки лини гаштагӣ нест мега соҳибшон. Мошин мега нахаду ягон камуди надорад. фурохта мешавад бо нархи 32500 сомонӣ бародарон, бо арзон ҳам мешавад. Мошина мега мегири бо раҳмат мегӯи баракат мега соҳибшон. Бен аз пеш бини мега бо савдо мекунем. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. Ба раҳмат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон. Opel Vectra A таки соли барои 6999 сол гуфтагӣ ҳастад. соҳибшон бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 6 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтаринай, краскаи мошин мегад нав астай, чихолои нав дорад, ҳуҷҷатам дора мегад, нагуфтан чанд қасро мегад, ҳуҷҷат дора мегад, чашкаош мегад ягон ҷош варид надорад, мошин мегад нахаду, салон ҳамаш тоза, 4 балонаи сос дар ҳолати корӣ қарор дорад. Бензин газ мегад ҳардаш гаранчкати кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, фурӯхта мешавад бо нархи 12500 сомонӣ, бо арзонтарам муомилаи хубам дорад. мошина бен аз пеш бинем мега бо ягон чи муомила мекунад, фақат одамони харидори конкретна. ба кадом токи маъқул аст марамат рақамошон мондагӣ. шумо дамагар ҳамхари мошинои фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника боша барои фурӯхтан марамат сурат ва маълумоти рой кунед, фурӯш калма мекунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон. Daewoo Matiz ҳастад ки соли барои 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторша 1 литри экономи гуфтагӣ аст, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. ин ҳам хали светои золотилиски радной бародарон, 4 балонои 60%, ҳамун дискай калпаку хусусай радной краскай, салоншам тозаи созай бародарон. мошин мега нахаду фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ, бо арзона мешавад дар назди капоти мошин. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. муомилаи хуб дорад, мекадоме ки мошинхари аниқ бошад биёд мошина аз пеш бинад. мошина мегири ҳай мекунӣ, хай нарх шуда арзанда бо савдо ҳам мешавад. бародарон аз шумо хоҳиш ки лайк бепула гузоред ва навора силкаша дар ватсапи мо подлиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон. Opel Hatchback ҳастад ки соли барои 1997 солае ки бензини холия мегад соҳибшон, 100 километр да мегад 10 литр расход дора мегад соҳибош, бензини холӣ. объем мотораш 6 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин, 97 сол, бе ягон проблема, ҳама ҷош 100%, 4 диска, 4 балонои нав дорад, магнитофон, салон ҳамаш беҳтарин состоянӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 32000 сомонӣ бародарон, бо арзонам мешавад. вариантҳои алишам ҳастад. ягон вариантҳои мошинои алиш дошта бошад мега пешниҳод кунед мега, ё ки кадоме ки сумкати мехара арзонтар метиҳанд. мошин бошад дар пойтахт шаҳри Душанбе қарор дорад. 97 сол бародарон, бо инаи противтуманош, яъне фарои ксени задагӣ ҳастад. кадом то ки маъқул аст марамат тамос гиред, тоқа алиш ё ки харидор мекардагӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон. бояд тайга ҳастад Opel Vectra A ҳастад ки соли барои 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 8 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин, мотор мега нав кардагӣ аст мега, 4 балонаи пачка, ҳуҷҷатош неки буд шудагӣ. хоб мошин бо сирош мега сум дар кора арзонтар када метиҳам бародарон, мега расходоша кадагӣ мега, 4 балонаи пачка, моторша нав кадагӣ мега, бе ягон расход ҳамаш кадагӣ аст, хадавой падавой, радной краска, салоншам тоза, ҳамаш нахаду. бисёр гап намезанам, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, нархаш 16500 сомонӣ ки бо арзонтар ҳам мешавад. мошина бин аз пеш бинем мега, мошинча чотка мега, диска ҳамаш задагӣ аст бародарон. ба кадом то ки маъқул аст марамат мондагӣ. шумо агар мошинхар бошед дар комментария нависед ки чӣ хел мошин мехарен, пурра нависед кадом сол, чӣ хел марка. мо албатта агар ёфтем пешкаштон мекунем, фақат шумо сабр кунед, наёфтем дар видеои ояндааш. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон. Daewoo Tico ҳастад ки чӣ хеле шумо хоҳиш кардем ки аз тарафҳои Хуҷанд, яъне Спитамин. соли барои 1994 солае ки бензини холӣ аст, объем мотораш 0,4 литра, коробка механика, ҳолати мошин мегад нахаду беҳтарин, 4 балонаи 60%, калпакухташ радной краска сиёҳ, мошин нахаду мега, фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ, арзона мешавад. 0,4 литр, яъне ки мотораш эконом мегад, мошин нахаду
беҳад каммасраф бардорон. Мошин дар шаҳраки Сипитамени шаҳри Хуҷанд қарор дорад ва кадом бардороне ки хеле сироғ кардан марамат дайвоти кор нахарда 94 сол беҳтарин састияни. Бардорон ҳамин лайку бепула гузорен чи мошини хариде ки бошен пурра кардан наисен мо албатта ҷудо мекунем. Фақат шумо сабр кунед то охираш тамошо кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз бардорон ВАЗ 21015 ҳастад ки соли бароюшаш 2004 солае ки бензини холия. Объем мотораш 6 литра коробкаш механикай. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега пол оборот заводид мешавад. мошин мега бензини холӣ мотораш 100%. мега газа дагин нест. мегане ки документош то моҳи марта мега ҳуҷҷат дорад. мошини хари аниқ бошад мега ба телефон савдо намекунем. мошина бия аз пеш бина ва вариантҳои алишиаб дора ахирда мефаҳмонем. фақат мошине ки дар Москва бошад мега алиш мекунем. мошин дар шаҳри Ватат айни ҳол қарор дорад. нархаш 12000 сомонаи барадор арзон ам мешавад. ягон мошинои советский мега агар дар Москва бошад мега мошинои Москва қати мошинои Тоҷикистон алиш мекунанд. ин мошин дар Тоҷикистон дар Ваҳдат барадорон. ягон кас дар Москва дошта боша алиш мекунанд. кадоми сумкати мехара арзонтар кадом метия мега 2004 мотор нав ҳуҷҷат ҳамаш 100% мега марамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аз бардорон Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли бароюшаш 1995 солае ки бензинга сардаш кор мекунад. объем мотораш 2 литра коробкаш механикай. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска 4 балонаи 60%. раднои краска серебристи салон шамсозай. мошин мега дар ҳолати хуби техника аст. хай бо маълумотои пурраша аниқ карда мегирем. қарор дорад дар ноҳияи Данғара фурӯхта мешавад бо нархи 32000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. срочна сум дар кора мега 32000 сомонӣ бо ягон чи муомила мекунем. мошина мега бен аз пеш бинен. дар комментар бардорон ки хоҳиш кардан ки ҳамхали сечкаҳои арзонтар монем. ина баҳри шумо бардор омода кардем. рақамошон кор мекунад. номерои мегафон маромат тамос гирем. шумо дам агар ҳамхали мошинаи фурӯшии хона замин квартира ягон техника гов мол чизе ки набоша барои фурӯхтан маълумотои пурра қатъи суратош дар номерои имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.